ассалому алайкум дӯстони азизу меҳрубон. Субҳи зебои ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад. боварӣ дорам ки ҳар яки шумо сиҳату саломат ҳастед. ана акнун влоги имрӯзаро оғоз мекунем. ин гулро вақтҳои пешина ман ба шумо нишон дода будам, ин бошад ҳам камтар калон шудааст. ана акнун дӯстон, дар влоги имрӯзаи мо чиҳо ҳаст? ана имрӯз ман раҳ гирифтам сӯи беморхона. Бояд Тамерланро барам барои аз духтур гузаронидан, барои он ки мо вақте ки поликлиника рафтем аз духтур гузарондем, як-ду чиҳора гуфтанд. Хело зиқ шудам рости гап. дар пушташ як холе дорад ки холи сиёҳ, хай сиёҳи сиёҳ ҳам нест аст, ранги коричневӣ ҳаст аст. Гуфтанд ки ин безиб аст, бояд барем дар духтури пӯст нишон диҳем, барои ин ки гуфтанд ки мумкин ки ин рак кожа бошад. Намедонам дӯстони азиз, бениҳоят зиқ шудам. Хай ҳозир мебарем, кани чӣ мегуфта бошанд духтуро ки нисбати ин. Хай мо ҳам рафтем дӯстони азиз, қати Тамерлан аз духтур баромадем. Хела рости гап хурсанде шудам ки ӯ ҳозирашда ягон зарар надоштааст. гуфтанд ки вақте ки шумо агар кати офтоб мекунед, вақте ки дар офтобҳои баланд кӯдактон белибос мегардад, бояд крем кунед, солнцезащититель мегӯянд, аз офтоб нигоҳ доранд ё ки либос пӯшанд. Бояд ки дар офтоб бисёр нагарданд. Агар кати загар кунанд, вай калон шуда ба рак мубаддал шуданаш мумкин. Гуфтанд ки ҳар сол биёен як бор барои гузаштан аз осмотр, ки бояд бинем ки ягон тағйирот шудааст дар ин хол ё ки нашудааст. Хай шукрона аз он ки ҳозирашда рости гап нағз баромад. Фикр мекунам ки оянда ҳам ҳаракат мекунем ки ягон зарар нарасад. ана акнун рости гап ки баромадам, бениҳоят хурсанд шудам. Хай Тамерлана гирифтем, ҳамин торговый центр даромадем ки иқа бозӣ кунад. Чӣ мегӯяд, то он вақте ки мефаҳмӣ ки чӣ гап аст, зиқ мешӣ рости гап. ана акнун ки баромадем ки ҳама ҷо хурсанди, хай хурсанд шудам бениҳоят аз ин ҷавобашон. ана акнун баромадем қати Тамерлан ки ҳаминҷо омадем ки камтар бозӣ кунад, хурсандӣ кунем, баъд хона равем. ҳамроҳ хостам ба шумо ҳам нишон диҳам ки торговый центраш бори аввал даромадам. намехел ҷои хушрӯ, ин дар 5-ум этаж буд ё ки дар 4-ум этаж буд. намехел даромадем, магазинҳои бениҳоят зиёд доранд. баъд метавонед ҷое ки ҳастаи кӯдакҳоро монед, худатон метавонед магазинро ба ҳузур тамошо кунед. намхали мо омадем қати Тамерлан, ӯ а ин тараф мегардад, ба он тарафам хурсанде шудааст ки рости гап худамам хурсандӣ кардам. қатиш хостам ба шуморам ҳамроҳ гирам ки тамошо кунед ҳаминҷаора. хак барои кӯдакҳо бениҳоят маъқул аст. чизе ҳастае бароварден, хай ино ҳамаш сумакиянд. 10 дақиқаш, яъне як сеансаш 50 рубл аст. намхали хайр мо ҳам хеле гаштем, бозӣ кардем. намо даъму ҷадида истодем ки ресторани Шаҳризада будааст. бениҳоят хуб дар он ҷо вақте ки хай хӯроки хӯрдан мебиёед, бениҳоят хуб аст ки ҳалол доштааст. дар бисёри ҷойҳо ин хеле чиҳои ҳалол надоранд рости гап. кӯдакҳо бозӣ мекунанд, шумо хӯрок хӯрдан мегиред, қати дӯстон суҳбат мекунед, баъд кӯдаконро мегиред, аз магазин оҳистак меравед. аз вай магазин баромадем. назди хонамон магазин дорад, камтар дуртар аз хона. дар ҳаминҷо магазини перекрёсток ҷойгир аст. дар ҳаминҷо омадем ки Тамерлан хурсанд шудам, майҳоро нигоҳ дошт. хостам ба шумо нишон диҳам, майҳои зинда аквариум доранд дар дохили магазин. инҳо майҳои фурӯшиянд.
خیلی فرزند که میبینه چه خیلی خرسند میشن تماشا میکنن. از همین لحظه هم به شما نشون دادم. рости гап магазин ки музика худашон надоштанд авторски нақабат гуфта овозша хомӯш кардам. намеҷа краб бошад ин чӣ бошад инам мехӯрам ба фикрам намедонам рости гап. дӯстон харидҳои магазинам кардем, хона омадем. хостам барои ифтора амин хали чӣ мегӯн қимаҳоро тайёр кардам. қати картошка ранги шашлик мегӯн хали мепазам дар сковородка. биён рафти корро тамошо мекунем. ба ман чиҳо лозим шуда буд. анам чӣ хеле ки котлет тайёр мекунем метавонед ҳама хел тайёр кунем амин гӯштора ё ки метавонед ки ранги шашлик хоҳем ба намуди шашлики қима тайёр кунем. баъдам хали тайёр мекунам дар калтакчаҳо мегузаронам ҳамаша. баъд дар афған ҳама тарафашро сурх мекунам, камтар сурх мекунам. баъд аз сурх карда шудан ба давомашро биёед тамошо мекунем чӣ кор мекунем. картошкаро дар такаш мечинем. баъд аз рӯяш гӯштҳои пухтамонро бо калтакчаҳояш мечинем. баъд ба он ман камтар томатро дар об ҳамроҳ кардам. камтарак ба томат намак ва мурч ҳамроҳ карда ба дохилаш андохта дар алоби паст то тайёр шуданаш яъне ба муддати 40-45 дақиқа пухтам онро. на ҳамин тавр мулоими хуб хӯроки ифтори мо ҳам тайёр шуд. касоне ки ифтор карда истода бошанд ба ҳар яки шумо иштиҳои таомро таманно дорам дӯстон. на инҷа бошад ҷияни ман зод рӯз дорад 6 сола мешавад. барои қайд кардиян аз тоҷикистон видео равон карданд. аз архив яъне ин камтар пештарак буд. вақт ки надоштам монда натавонистам. ба ман бениҳоят торташон маъқул шудааст. дар тоҷикистон мепазанд инро яъне 90 сомон будааст. бениҳоят қимат намедонам барои чӣ дар тоҷикистон ҳама чӣ арзон асту бениҳоят нархаш қимат аст. немҷа модари ман ҳамроҳи ҳама каса қайд карда истодиян. хостам ба шумо ҳам нишон диҳам. рости гап воқеан тарсид ки рости гап бо ино музика доштиям музикашон авторски нагирад гуфтам инҷарам музикаша хомӯш кардагиям. рости гап тӯҳфаи дер интизори ман компютерро интизорӣ кашидам бениҳоят.
хай чанд намудаш вибр кардем. Ина ҳамин намудаш ба мо писанд омад, хай отзивашам нағз баромад. Наминро харидем, хостам якҷоя ҳамроҳи шумо кушоям. Шавҳар ман пурсидам ки биёин шумо кушоен, ман видео кунам, ки хай кушода видео кардан якта худам даққинӣ кардам. Наминҷа биёед мекушоям, тамошо мекунем ки чӣ хеле аст. рости гап раҳмат ба шавҳарам, ки хайрост гап ба ман компютер бениҳоят зарур аст. Ман бисёр компютерро истифода мебарам барои корам. хай не нагуфтан, ба хости дили мо чӣ мегӯяд тӯҳфа кардан. нам хали бениҳоят интизорӣ кашидам ростӣ. хай ҳамин намудаш ба дилишон писанд омад, гирифтан. нағзиш чӣ будааст ки ҳамин болош ба кнопка доштааст, ки вақти эфир мекунем хали маҳкам мекунӣ видеоша, баъд эфирта гузарондан мегирем. хали ташаккури зиёд, бениҳоят хурсандам, ки хай гуфти манро рад накардан. наминро гирифтем. ана акнун насиб оянда бемалол бо ин компютер кор мекунем. бо ҳамин влоги имрӯзамон ба охир мерасад. дӯстони азиз, хайр.